ҳукумати тоҷикистон аз аҳолии кишвар ки 3ин солаш 16 сола боло аст ба таври оммавӣ гирифтани қайди дактелоскопиро шурӯъ намуд чунин маърака амалиёти махсус буда таҳти номгузории тоза кардан гузаронида мешавад ва барои ба қайд гирифтан аз шаҳрвандон ба маблағи чр сомонӣ баробар ба 5 сенти иё ма ситонида мешавад амалиёти зерин аз тарафи вазорати корҳои дохилӣ ва дигар хадамотҳои низомӣ гузаронида мешавад дар ин хусус ба оҷонсии иттилоотии азия пluс котиби матбуотии вазорати корҳои дохилӣ умарҷони эмомалӣ санаи бстпану ноябр хабар дод ба гуфтаи умарҷони эмомалӣ чунин маърака алҳол дар ноҳияҳои рӯдакӣ ваҳдат ва ҳисор гузашта истодааст минбаъд дар тамоми ҷумҳурӣ хоҳад гузашт шхелики оҷонси иттилоотии авеста такя ба манбаи худ дар вазорати корҳои дохилӣ хабар дод мо бо ёрии ин амалиёт маълумоти дақиқ дар хусуси аз қайд гузаштани шаҳрвандон шуморае аз ҳудуди кишвар азиматкардагон инчунин ба кишвари сурия азиматкардагонро муайян мекунем дар рафти ин амалиёт оиди шахсоне ки ғайриқонунӣ дар кишварҳои бегона таҳсилоти исломӣ гирифта ва дар миёни аҳолии кишвар идеяҳои экстремистӣ паҳн мекунанд маълумот ҷамъ мекунем ғайр аз ин умарҷони эмомалӣ қайд карда гуфт ки дар рафти ин компания бо намояндагони кумитаи занон ва оила вохирӣ ба нақша гирифта шуда дар хусуси либоси миллӣ таблиғот гузаронида мешавад бинобар ин режими раҳмон сиёсати ба назорати пурра гирифтани аҳолии кишварро идома дода истода бо ин садди роҳи бедоршавии исломии аҳолиашро гирифтанист сокини ноҳияи рӯдакӣ дар суҳбат бо оҷонси иттилоотии авеста гуфт ки даҳ дувоздаҳ нафар шахсон дар хоҷагиҳо гаштанд дар миёни онҳо аз шуъбаи зидди сӯхтор намоянда аз прокуратура ва тоҷикбарқ буда ҳамаи кунҷи хонаҳоро аз назар гузаронида тафтиш карда истодаанд оиди адабиётҳои исломӣ либос хешу таборҳое ки дар ҳиҷратанд пурсиш гузаронида истодаанд хонаҳоро чӯбтораҳоро ва хатти қувваи барқро аз назар гузаронида агар бубинанд ки чароғаки каммасраф истифода намебарем ё ин ки дар чӯбтора ҳезум ё хасу хошок бошад бубинанд ки асбобҳои барқии сохташуда истифода мебарем ҷарима хоҳанд кард